Ассалому алайкум. Мавзӯи имрӯзаи мо ин ҳамроҳӣ кардани новичок баъд аз регистратсия, то есть сопровождение новичка. Чӣ тавр мо онро пешвоз гирем, заказ бибарорем, чӣ тавр омӯзонем, ҳавасманд гардонем, ки активӣ шавад ва он касро рекрутёр кунем, яъне тарзи ба кор даъваткуниро ёд диҳем. Вай кас аллакай бо шумо ҳамкорӣ карда ба шумо ёрдамчӣ мешавад. Шумо танҳо ҳастани ҳама корро намебаред. Ва дар аввал мо бояд кӯшиш кунем, ки ҳамаи ин методҳоро донем ва тавонем, чунки мо бояд новичокҳои худро монанди худ кунем. Ба званияҳо, ба бонусҳо якҷоя пеш равем ва якҷоя афзоиш ёбем ва ба результатҳои хуб расем. 3 пунктро дида мебароем. Ин ҳамроҳӣ кардани новичок баъд аз регистратсия, нусхабардорӣ кардан, и наставник, то есть дублицировать ва аз харидори оддӣ ҳамкор шудан, яъне аз бизнес партнёр шудан. Баъд аз регистратсия мо бояд бо новичок ҳамроҳӣ карданро сар кунем ва аввало мо дар худ бояд тарсро дур кунем. Аксарияти вақт мо дар ҳаяҷон мемонем, аз чӣ сар карданамонро намедонем, чӣ гӯем, чӣ нависем. Барои ҳамин натарсида, бо боварӣ бо новичокҳо корро сар кардан дар кор, чунки шумо баъд аз обученияҳо аллакай наставники тайёр ҳастем ва новичоки шумо ҳамчун синфи як аст ва вазифаи мо дар он аст, ки онро омӯзонем. Шумо обучениҳоро гузаштаед, шумо ҳаррӯза бо структура ҳамсуҳбат ҳастед, аз лидерон ва дигар наставникотон таҷриба гирифта истодаед. Мумкин ки дар худ шубҳа кунед, то есть будете сомневаться, ки ҳеҷ чизро намедонед, лекин ин тавр нест. Шумо баъд аз обучения бисёр чизро аз худ кардаед ва вазифаи шумо ҷиддӣ ва бо масъулият ба новичок барои мустақил шуданаш, барои лидер шуданаш кӯмак кунем. Ба новичок ҳам хел фаҳмондан дар кор, ки шумо вай ба на раис, на роҳбар, на директор ва шумо барои вай кас ҳамчун ёрдамчӣ ҳастед. Ёрдамчие, ки шумо ҳардуятон ҳамкорӣ мекунед ва дар оянда корро пеш мебаред. Агар ки новичок аз уҳдаи ҳамаи ин барояд ва ҳам дар худаш фоида аст, ҳам дар шумо. Сопровождение автоматӣ ё ин ки шахсӣ, то есть личное сопровождение шуда метавонад. Автоматӣ ин бот дар телеграм аст, яъне робот. Баъд аз регистратсия новичок ба бот подключат мешавад ва дар он ҷо бениҳоят дастури қулай ва осон аст барои истифода барияш, яъне кнопкаи мавзӯи дар курро ки зер кардӣ, маълумот ба мо дода мешавад. Чӣ тавр заказ кардан, каталог, подаркаи новичок, обучение ва ғайра. Лекин на ҳама мехоҳад, ки бо бот кор кунад, яъне вақте ки ба одами зинда саволу ҷавоб карда мумкин аст, ботро на он қадар писанд медоранд. Шахсан ҳамроҳӣ кардан ин бизнес аст ва вақте ки мо шахсан мулоқот мекунем, байни мо муносибатҳои гарм барқарор мешавад ва новичок ба мо яъне боварӣ пайдо мекунад. Вақте ки мо вай кас тариқи интернет ё ки тариқи телефон ҳамсуҳбат мешавем. Шумо бояд шаблони тарзи ҳамроҳӣ карданро, то есть сопровождение карданро пешакӣ бояд дошта бошед, ба монанди шаблоне ки мо пеш аз регистратсия истифода мебарем. Яъне мо кадом пай дар пайро бояд иҷро кунем. Бо регистратсия табрик кардан новичокро ссилкаҳои тарзи ба личный магазин даромадан равон мекунем, яъне тариқи приложения ё ин ки сайт. Бо подаркаи новичок шинос менамоем ва шартҳояшро албатта мефаҳмонем. Скидкаи 20% гуфтан дар кор. Дар бораи стартовая программа фаҳмонидан дар кор. Дар чатҳои структурамон дохил мекунем
ва агар ки забони русиро ҳам донад ба чатҳои россиё ҳам даровардан мумкин аст ва бешакил лекин огоҳ мекунем ки беззвучно карда монад ки шахсро безобита накунад. Дар чат новичокро пешвоз гирифта намон дар кор, ба заказ бароварда намон дар кор, бартарии 50 ва 100 баллро фаҳмонидан дар кор. Баъд аз заказ обученияро оғоз мекунем ва аз фаҳмиданаш ва иҷрои кораш мо бояд хабардор шавем. Яъне пурсида меистем фаҳмидан ё ин ки тавонистанд ё ин ки не. Ва асос он аст ки новичок бояд донад ки компания барои чӣ пул медиҳад ва инро новичок фаҳмидааст ё ин ки не. Нусхабардорӣ кардан яъне дублицировать. Яъне шумо наставник ва новичок бошад, иҷрои амалҳои шуморо нусхабардорӣ карда такроран онҳоро иҷро мекунад. Ки ба монанди ман чихел ки ман корҳои Райҳоная дида вай мекунам, такрор мекунам, дублицировать мекунам, ё ки аз дигар лидерҳои дида нусхабардорӣ карда дар корам истифода мебарам ва мумкин ки аксарияти шумо аллакай ин амалҳоро иҷро карда истодаед. Ва ба кадом методҳое ки шумо рекрутировать мекунед, ёни то есть реклама мекунед, одамонро даъват мекунед, ҳамон методам бояд шумо ба партнёратон ёд диҳед. Страничкаҳои кории интернетии новичокро бояд аз назар гузаронед. Яъне агар страничкаҳояшон барои барои реклама тайёр набошад, кораш пеш намеравад ва аз тарафи новичок бояд шикоят дида мешавад ки регистратсия нест, новичок нест ва хайра. Ва кореро ки новичок накунад, мо онро бояд дилбардорӣ кунем ва амалҳои кардаашро таъриф карда истем ки вай ҳавасманд шавад. Ба ҳар ҳол ба мо агар харидори оддиам хай кам биёяд, бисёриҳо барои бизнес меояна, барои кор кардан, ҳамкор шудан. Як хел харидору метавонанд ҳамкор шаванд, то есть бизнес партнёр шаванд ва даромади пулӣ ба ҳама дар кор аст. Гуфти Руссо, деньги никогда лишними не бывают. Ва вақте ки мо ба чати структурамон скриншотҳои маошҳои гирифтаамонро мепартоем, харидори оддӣ, обычный покупателя, вале вай кор намекунад, онҳоро дида ҳавасманд мешавад ва мумкин ки хоҳиши кор карданро кунад. Ва ҳеҷ вақт шумо шарм надоред харидорро ба бизнес даъват кардан. Ба муддати вақт шумо бо харидор аллакай наздик шинос мешавед ва ба он кас муроҷиат мекунед. Мисол, Муниса, всё равно мана заказ карда истодаӣ, харид карда истодаӣ. Дар ин ҷо боз шумо метавонед пул кор кунед ва оиди имкониятҳои пулкуниро дар компания маълумот диҳед. Инро фаҳмед ки муваффақияти шумо ин муваффақияти ҳамаи команда аст. Яъне мо ҳеҷ вақт танҳо пул кор карда наметавонем, 3000 балл карда ҳам наметавонем ва директорам намешавем. Агар ки хоҳем ки пул кор кунем, мо аввалан бояд ҳамкор, яъне бизнес партнёрро ёд диҳем. Дар рӯзҳои аввал бо новичокҳо кор кардан хеле душвор аст. Одам монда мешавад, асабонӣ мешавад. Новичок дар он вақт мустақил мешавад, кай дар худаш новичок пайдо мешавад ва амалҳои кардаи худашро ки карда буда, чӣ хел обучения гузашт, чӣ хел сопровождения гирифт, онҳоро ба новичокҳояш меомӯзонад. Агар ки хоҳед лидер калон кунед, шумо доим бо новичокҳоятон бояд дар алоқа бошед ва ба онҳо маълумотҳои даркориро диҳед. Дар ин бизнес чӣ қадаре ки бисёр додӣ, ҳамон қадар бисёр мегирӣ. Барои ҳамин тамбалӣ накунед, омӯзед,
худатон ва новичокҳоятонро ҳам омӯзонед ва онҳо низ новичокҳои худашонро меомӯзонанд. Ба шумо муваффақият ва званияҳои баландро хоҳонам. Раҳмат ба диққататон.